салому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ман аз шаҳри Ваҳдат, деҳаи Бакарон, номбурда Тағоев Қиёмиддин рӯзи 26 июл аз хона ба нияти кор баромадааст. Дигар боз бар хона барнагашт. Мо рӯзеем ки ҳамин Тағои моро дар интернет суратҳои мақсад аксҳояшонро партиям ва ӯро ҷустуҷӯ намоям. салому алайкум ва раҳматуллоҳ. ассалому алайкум дӯстони азиз, худо нигаҳбон боша. Шаб бахайр. дӯстони меҳрубон, хоҳиш мекунам ҳамин видео 1 минута ё 1 минут қати видео ҳами ҷиянаш ки гап зад. ҳами ака Қиёмиддин ай 26 июл гум шудагия. Ба хотири худо илтимос хоҳиш мекунам, на даҳмия реклама мезанам, на ягон мақум лақам. Фақат ҳамин видеоро лайк, комментария шапак то бародар Қиёмиддин пайдо шава. яъне ки суханои ҷиянаш ки ба нияти кор бурма дига гиҷошда номаълум аст. бародари азиз дар ҷой боши зам бизан аҳли байдит кофтасияна дар ташвишан. ин ҳави видеои ҷиянат ба худо нигаҳдор. раҳмат барои дастгиритон ки мақсад чӣ қадар ҳаракат мекунӣ. бародаре ки 14-16 сол шид гум шуда буд, пайдо шид, як хабари хирши дига иншоаллоҳ видеоша мепартом. худо нигаҳдор. раҳмат барои дастгиритон. ассалому алайкум.